Hi, evening is a bad but not so good. Yes, go. No, not go. Together? No, not. چی میگه؟ саъдӣ инҷо кӯмаки ту лозим аст. салом шунавандагони азиз, ин дақиқаи англисӣ аст. Бо шумо ҳастам Тоирзода Саъдӣ, муаллифи блоги Забономӯз. Дар ин дарс мо бо шумо 3 калимаи нав барои ба салом ҷавоб доданро меомӯзем. Калимаи якум барои имрӯз дӯстон ин калимаи WhatsApp аст. WhatsApp ана ҳамон мессенҷере ки ҳамаи мову шумо дорем ва медонем ва WhatsApp дар забони тоҷикӣ тарҷума мешавад шумо чӣ хел ҳастед? Яъне what's up. WhatsApp. Масалан, What's up guys? What are you doing here? Салом бачаҳо, шумо чӣ хел ҳастед? Шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Калимаи дуюм барои имрӯз How is it going? How's it going? How is it going? How's it going? Ва how's it going тарҷума мешавад кору боро чӣ хел рафта истодаанд? Масалан, how's it going азам кору боро чӣ хел рафта истодаанд? Ва калимаи сеюм дӯстон барои имрӯз What's new? What is new? What's new? What's new дар забони тоҷикӣ тарҷума мешавад ҳамчун чӣ навигарӣ ҳаст, чӣ гапу хабари нав аст. Масалан, What's new ҷоми? Чӣ гапу хабари нав аст? ин буд Забономӯз. Бо шумо будам Тоирзода Саъдӣ. То нашрҳои дигар. Забономӯз.